السلام عليكم عزیزی. در این شهری ما وقتی که میبریم کدر کوچه تصور میگیره تاجیکستان های پیشنا توجیه میبره سلام میده باید دیگه سلام میده سلام تلیگ نمیگیره باید دیگه سوال شخصی میده بازی دبر اومدن دختره که توجیه که سلام دادن شما همینجا زندگی میکنید گفتن چی به سوال میدین آخه همینجا میبید میرید من گفتم که گوش کنید آدم سوال شخصی نمیده یه دقیقه استیم شما مکتب خوندگی هستی تو سین چه تو سین یوزه خیال کردم من گفتم که در دین اسلام خیال کردن نیست дар дини ислом инсон он чи ки ба ӯ дахл надорад ба ӯ дахолатӣ намекунад чи ки ба ин тааллуқ надорад ӯро дахолатӣ намекунад бо духтара ки бо одоб бахшиш пурсид мебахшед барои кӯшиш кунед саволҳои шахсӣ надиҳед хоб майлаш шумо духтари ёжманӣ сартон тоза бисёр духтари нағз бо одоб менамоед лекин ҳанами саволе ки мехоҳед медиҳед ки ин аз рӯи одоб нестад аз рӯи одоби мусалмонӣ нестад мо мусалмонҳо бояд ки дар куҷое ки як чизе ки дидем мункар аст то ина мункарам хоҳар ман дидам саволи шахсӣ ман чаро инҷа мебиям ҷои хона зиндагӣ мекунем ман ба он кас гуфтам ман шумо чанд бор дидам пурсидам ки шумо инҷо зиндагӣ мекунед намекунед ассалому алайкум ва алайкум ассалом бале ҳамсоягӣ мекунем яки саволи шахсӣ додан дар кор неста ки ту чаро инҷо медароӣ мебароӣ баъд саволҳои дигар бо метиҳам вақте ки ман гӯям ки ҳо ман инҷо зиндагӣ мекунам баъд дигар савол метиҳам бо ки зиндагӣ мекунед дар куҷо кор мекунед чанд сум маош мегиред шумо гражданин менӣ барои ман саволҳои якум савол ҷавоб намедиҳам якум саволе ки медиҳам ки шумо дар инҷо зиндагӣ мекунед ҷавоб намедиҳам барое ки медонам ки баъд аз савол бо саволи дига пайдо мешавад фақат ман саволо хомӯш мекунам ман гуфтам ки чаро ин саволо шумо додед ман хаёл кардам дар дини ислом хаёл кардан нест хаёл ба як каси дигара чӣ мегӯян тагуҷӯ кардан кӯшиш кунед шумо дар ҷое ки ҳастед кӯдакотонро тарбият диҳед ки чизе ки ба шумо дахл надорад онро напурсед моро падару модар моҳаққиқ калон кардагӣ бачаам ба ҳеҷ кас кордор нашав ба ягон кас саволи зиёдатӣ надеҳ напурс куҷо меравад аз куҷо меояд гапи хонаро берун набарен гапи беруна ба хона наёрен моро ҳамихел калон кардагия мо ба ягон кас ба ягон инсоне ки дар роҳ мебинем ё ки ҳамсоя мебинем бояд савол ҷавоб накунем ки ту аз куҷо омада истодаӣ ва куҷо рафта истодаӣ ассалому алайкум ва алайкум ассалом тамом салом додан ин қарзи мо мусалмонҳо аст мехоҳед салом додан маънои надорад ки саломатӣ ба ҳазор як савол дига дар рӯбарӯ тиям ҳамхаст барои ҳамин эҳтиёт мекунем саволҳои ноҷо намедиҳем фарзандотонро фаҳмонед илтимос ки дар кӯча касе дидан саволҳои шахсӣ надиҳанд ту куҷо рафта истодаӣ ту аз куҷо омада истодаӣ ба чӣ кор машғулӣ не бале ман ҳамихел калон шудагим дар дини ислом бо ҳадисҳое аст ки ба чизе ки ба мусалмон дахл надорад ӯро ба ҳолаш мегузорад аз ахлоқи хуби мусалмон аст хеле инсон ахлоқи хуб дошта боша ман хоҳарака бо гашта фариёд кардам мебахшед шумо мактаб хондагӣ ман дар бораи мактабхона савол метиҳам лекин то синфи чанд то синфи 11 шумо босавод буда ҳастед лекин илтимос дига яхе савол надиҳед хоб гӯ майлаш бахшиш гуфтам бахшишро қабул лекин и гапи дига накунед майлаш ҳеҷ кас саволҳои шахсӣ надиҳед ки куҷо меравад ки куҷо омада истодааст аз куҷо баромад ба куҷо даромад мо калонҳо камбудии ёшура хурдора бояд ки чӣ кунем буд кунем бояд ки инҳоро ки дидем бояд ки насиҳат кунем духтарҷон писарҷон аз хона ки баромадӣ касеро ки дидӣ ягон нигоҳ накун саволҳои зиёдӣ надиҳ ё ки касеро ки дидӣ омада истода инчун нигоҳ накун мегуфтам ки ба шутури калонро дидӣ не надидам аҳамият надиҳам аҳамият бояд надиҳанд ҳамин фарзандо ёшу ҷавоно касе ки куҷо меравад касе ки куҷо мебиёяд ин аз ахлоқи хуби мусалмон ҳамин аст иншоалло зинда саломат хонобод сарбаланд бошед